ассалому алайкум бар кулли мардуми тоҷик, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Дӯстони азиз, илтимос мекунам ки пеш аз хулоса баровардан мавзӯъро то охир хуб гӯш кунед. Зеро ҳангоме ки дохили тикток шудам, наворе дидам ки оё дар ҳақиқат Абдурозиқ вафот кардааст ё не. Бинед ки мардум айни ҳол бо ин корҳо мехоҳанд ки популярӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ шаванд. оё ин айб нест? оё ин шармандагӣ нест ки шумо барои наворҳои худ дар тиктокҳо, дар инстаграму ва дар дигар ҷоҳо чунин менависед? Одами зиндаро шумо чӣ гуна мурда меҳисобед? аз ҳама шумо хоҳиш мекунам хуб гӯш кунеду баъдан фикрҳоятонро нависед. Худованд аз ҳама шумо розӣ бошад. ба номи он худое ки бар мо ҷон офарид, сухан гуфтана андар забон офарид. ба номи ҳамон худованди пок шурӯъ мекунам. дишаб дохили тикток шудам. ҳамон тиктоке ки айни ҳол ҳамаи ҷавонҳо дар ҳамон саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳастанд ва тикток хеле машҳур аст. ана ҳамин расме ки шумо мебинед, ин расмро ман аз ҳамон тикток гирифтам. яъне соҳиби ана ҳамин канал, яъне дар тикток Зарина. ростӣ ҳар як шахс ҳангоми дидани чунин навор дар тааҷҷуб меафтад. оё Абдурозиқ дар ҳақиқат вафот кардааст ё не? маънои ин ҷумла чунин аст: вақте шахсони зиёд тамошо мекунанд, баъдан наворҳо паҳн мешавад ва ба шабакааш обуна мешаванд. айни ҳол ба хотири ана ҳамин лайк, ба хотири просмотр, ба хотири зиёд кардани подписчику обуначӣ чӣ корҳое карда истодаем. бовар кунед, ин як шармандагӣ аст. ин як ба хотири лайк мо як кӯдаки бегуноҳро чӣ кор карда истодаем? Мурда баровардем. ва аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам, зеро ман дар ҷумла чунин навистам. ба хотири он буд ки шумо дохил шавед, тамошо кунед ва ана ҳамин шахсоне ки нисбати ана ҳамин инсонҳои зиндаро мурда мебароранд, ва ӯ нависед, гӯед ки айб аст, ин корҳоро накун, бас кун. одами зиндаро мо ҳақ надорем ки мурда барорем. ва ба хотири ин ҷумлае ки ман дар сарлавҳаи навор ва дар расми навор гузоштам, аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам. мақсади ман ин буд ки шумо дохил шавед ва ҳатман ана ҳамин шахсоне ки чунин ҷумлаҳо менависанд, хуб дар бораашон маълумот гиред. мақсади мо ана ҳамин буду халос. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад ва дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед ва худованд бигзор Абдурозиқро дар паноҳи худаш нигаҳ медорад. боз ҳам ба қуллаҳои баланд расад. Амин.